Дагон. Мерем пеши вагон. Қати қурбон? Э, биё моне. Амани гапо дагон. Дина шав чӣ буд? Ай дуюм этажи хонатон датазад трақас кард. А, вай костюми шум буд. Ва, тобам. Ӯ чӣ хеле костюм буд ки датазад трақас кард. Ҳа, ӯ дар дуруни костюм шум буд. Во, кӯдакҳои ҳамсоя омаданд. Биё хонаи мо бидроем. Боз сангшапак мон мекунад. Ва, дина маро санг қатӣ задан, ҷама сиёҳ карданд. Биё рафтем, рафтем, биё рафтем хона медроем. Акҷо омадед ту? Ва, ай хони мома. Велика момад харид? Ҳо, момад харид. Дар кӯдакӣ ваъда карда хеле харид. И ба и балонат ку? Балону балон фурӯхта рул харидам. Чӣ там мефурӯхтӣ? Рул там мефурӯхтӣ? Рул ам чӣ мехардим? Бояд дигар вай мехердӣ, балони пеш. Балон? Е себ мехарим, себ, себ. Себам надорад. Хай хердан дар кор охи. Ина мо дорем парво надорем ва чанд ҷо мерем ба ҳамин. Диди и чия, и чия? Сатила? И сатила, и каска меган ира. Каска? Бисёр ҷода мегири дар сарат мемонӣ, агар мешавида мисол назани, ягон ку каска. Бо ина ида ов мегири, хеле камтарак. Ҳа бачаҳо, булучка булучка мегирем, нон мегирем. Яке раҳда агар ташна мемонем ку, ов мехӯрем. Ами чашма. Мехӯри ов? О, пригулка барои чия? И барои мисол ки агар ки веле қади пойга када ку ягон кас. Айна мисол оз ту мара пойга кади ку, ини қади ба матрихе мезанам. Мара пойга намекунӣ. Аспора мезанам қале я? О, ана мехӯрӣ. Яке дига пойга намекунӣ. Ана ки мана гӯш кун. Боз ман хона медорам, як ов мехӯрем биём, ҳа? Ман мерам кати. Чиё? Охири. Не, ту бестак, ту великоро нигоҳ кун, яке иё надизан. Э, кӯдако надизан великоро. Хай, ман великоро нигоҳ мекунам, айтани ман бухи биё. Айтани ман бухи биё. Хушу нигоҳ кунед, фаҳмидӣ? Боз ман давида меом, фаҳмидӣ? Капида беб, фрею накунад. Бигирана, фрею накунад. Бо фрею накунад. Э, хона ки шуда? Хона намеҷа, омадан мегирим, ман рафтан мегирим. Хай. Ман ба, ман нигоҳ мекунам. Хай. Велико нигоҳ мекунам. Хай, ки ман оз давида ов мехӯрам, меом. Э, ҳам великор нигоҳ кунӣ, ҳа? Э, ҷа биё, ҷа биё, ҷа биё, ҳар се ҷа. Э, ҷа биё. Ҳами. Ҳами сағира чашмош дар дуз монанда, фаҳмидӣ, ҳа? Нигоҳ кунӣ ки бу велики маро надиза, ҳа? Наханда охи, фаҳмидӣ? Велики маро нигоҳ кун, ба ман тада меом, як як сомона метам, фаҳмидӣ? 50 дирам ша ту бигӣ, 50 дирам ша, 50 дирам ша, якним сум шид ку. Як сум метам, фаҳмидӣ? Бидавӣ. Велики маро нигоҳ кунӣ, ҳа? Ҳозир ман меом, фаҳмидӣ? Э, нигоҳ кунӣ, надиза, дузаи па. Хай. Велика сахт бихапам. Яке кӯдакона дуздам. Ба ҳаро велики мардума. Сар битема худо меқапам. Те, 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 те. Худо меқапам. Э, те, те, те. Э, о хурдӣ, о, о. Туро боб кардам. Боб кардӣ? Чӣ хеле боб кардӣ? Айтани худам ови соф хӯрдум, айтани ту ови лоиқа. Ҷони ширин, ту маро дӯст медорӣ? Ман туро дӯст медорам. Ман меморам барои ту, хушрӯчаи маро бие. Ман медонӣ чи ҳастам ҷон? Тамоми ҳами дунё да гаштам, ранги ту хушрӯ надидам. Ҳайростӣ? Чӣ мане? Ман мехоҳам ки катита якҷо бошем, зиндагӣ кунем. Хана ҷон, нигоҳ кун, маро иққа дӯст медорӣ, марам туро дӯст медорам. Турам мехоҳ кати ман якҷо будан, марам мехоҳ кати ту якҷо бошам. Баъд ҳамун хонагиётона рӯӣ намекунӣ. Э, асалаки ман э. Охи мо не, медонӣ чи? Ҳамин акама бояд зан битем. Навбати акамай. Акама зан тем, ба навбати ман мешавад. Ӯ акат сину солшам рафт. Ӯ акат кай зан мегира? Охи гӯш ки моҳина. Аммо арӯс шанавир, арӯси да Москвае бия, ба занаш метием. Не, вай ихе гирем ку агар. Ӯ термекси ки да ужо часпондагӣ, даи туғур намегирам. Вайш калона, букшай, мукшай, чишай. Э, ассалому алайкум, аки Дилшод. Аму коро, ҳа? Хай акаҷон, ҷавонӣ да. Ҷавонӣ, ҷавонӣ да сарат молохи. Шумо давр шуда кади акмо навбати мо да. Майли, хай, хай. Мора фаҳми ака ҷавонӣ. Механди, а? Механди. Ҳамихела, ҳамихела. Ба хандидан мегирӣ, худат ба худат механдӣ. Хай занак, чӣ кор мекунем? Ҳай мардак. Биҷо? Хона мерем. Хона мерем? Шит, хона мерем. Хонаро мон охи. Ирӯз чандумай? Ирӯз 10 июн. 10 июн. Ирӯз кадом рӯзай? Ирӯз рӯзи тӯймон аст. Рӯзи тӯймон. Ана барои ҳавай занакҷон рӯзи тӯймон гуфта ман худа да як тӯҳфаи қиматбаҳо гирифтам занакҷон. Бовар мекунӣ? Қиматбаҳо. Мардак, мошин харидӣ? Ҳа? Мошин харидӣ? Не, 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 не. Ака вазбини бад гирифтӣ. Як чи поёнтар фуро занакҷон. Як чи поёнтар. Гӯшвори тилло. Гӯшвори тилло. Не, не, занакҷон, гӯшвори тилло рам не. Як чи поёнтар охи ака. Мардак, мардак, сипичкаи тилло харидӣ? Сипичкаи тилло? Не, занакҷон, не, занакҷон, не, занакҷон. Қариб ёфтӣ. Ё чаро харидӣ? Қариб, қариб ёфтӣ занакҷон, қариб ёфтӣ. Наход. Наход ту ба орзуи ман бирасонӣ мардак, наход. Оҳ, занакҷон, ёфтӣ. Наход. Ини нахудта бигӣ, бега я ошку мехӯрем. Ина ака хай ҳам монитори гуфтагита, ҳам монитори гуфтагита соз кардам ша. На. Тамом, созши? О, созш кардам. Хай, раҳмат, раҳмат. Инами охи, инами як рӯз ду рӯз дар пешаш набошам, кӯдакҳо мегиранд, як минута меоминем хеле вайрӯз мегиранд. Инами ҳарчи хона ки худат буда, ина ҷои хеле када будаи, ҳазор раҳмат. Ина омадем соз кардем. 10 сом мешавад гуфтия? Ина ма, ина, ана, насибат кунай, ҳазор раҳмат. Саломат бош ака. Ҳамин ҷои HDMI шай ку? А? HDMI, HDMI шнури мезани ку? Нажимае? Нажима яъне HDMI. А, хай, хай. Ҳамонро мемонӣ. Аба вақти монӣ хеле бисёре баъд наҷимонша ки биҷимонам? Не, наҷимон. Агар биҷимонӣ мешкана, барои ман оловам тамом шуд, дигар накардам ша. Кам баъзо ба қабидагиаша. Хай, шид, шид. Ҳамин соз шид? О, соз шида. Соз шида боша, шид. Хай, раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Яке бо яке ягон ҷост ки чӣ шид бо мегирем меорам. Хоб, майли, раҳмат. Ассалому алайкум. А? Ассалому алайкум. А, ва алайкум ассалом. Мо туғрӣ омадагем. Куҷо омадем? Программист. Тракторист? Не, вратарист. А, программист ҳамиҷада. О, будре. Ҳамиҷа? А. Раҳмат, раҳмат. Майли, майли. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Назан ака. Хубе, саломатӣ хубе, ҳама наза. Янга созен, тинҷи. Худут программистӣ? О, ака, бале, бале. Компютерро мефаҳмӣ? Ба намефаҳмам агар не, одами программист чӣ хел компютерро нафаҳмад, чӣ хел программист айва? Ин настройкашам мефаҳмӣ? Ба намефаҳмам, ҳамаша мефаҳмам ака. Ин инҷа ниё ка ака, дини ҳар яти ҳами дуромду буромду метонӣ? Э, ҳамаи ҳамира худум сохтагием ака. Ҳами программист худаш ҳам хел месоза, бояд файл бисоза, бояд ҳамаша мефаҳмам. Ягон хизмата ака? Ҳо, аки программист хизматай. Чӣ хизмат? Хизмат ҳамихе ки дар поён 21 дона компютер хирдагӣ лифт кор намекунад. Ҳамаро гуфтум бирем қитим ёрдам кунӣ, ҳамун компютерҳоро 14 этаж бурорем.